салом тамошобинони Сомонаи Фараж. Рӯзи 24 ноябр дар Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи парчам ҷашн гирифта мешавад. Дар ин арафа мо хостем аз мардум пурсон шавем ки парчам барои онҳо чӣ арзиш дорад. Парчам ин муқаддасоти миллӣ аст. Ин барои ҳар як тоҷику тоҷикистониён хеле муҳим аст. Парчам ин барои муқаддасоти давлат мебошад. рамзи давлати соҳиби истиқлол. Парчам яке аз муқаддасоти миллии мо мебошад ки ҳар сол 24 ноябр ҳамчун рӯзи парчами давлатии миллиамон қайд карда мешавад. Парчам ин рамзи миллии давлатдории миллии мо ва шумост. Парчам рамзи муаррификунандаи миллати тоҷик, қавму ви фарҳангу тамаддуну ваи тоҷик аст. Парчам рамзи давлати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Парчам як чӣ муқаддаси миллии мо мебошад. Парчам ин муқаддасоти миллӣ аст барои мо, ифтихори миллат. рамзи давлату давлатдории тоҷикон аст, яъне аз қадимулайём яъне мардуми тоҷик парчам дошт ва имрӯз ин муқаддасотро яъне доро аст ва ин боиси ифтихору шарафи ҳар яки мо аст ки дар майдони марказии шаҳри Душанбе яъне боғи парчам бунёд ёфтааст бо муҷассамаи яъне бо манораи парчам ки дар ҷаҳон назир надорад.